салом бинандагони азиз, нашри навбатӣ барномаи иттилоотии навид аст мустақиман аз телевизиони Сафина. Дар студия Ҳабибаи Комил ва Бахтиёр Иброҳимзода. Салом. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои иштирок дар маросими савгандёткунии президенти навинтихоби ҷумҳурии исломии Эрон Масъуди Пизишкиён вориди шаҳри Теҳрон шуданд. Дар фурудгоҳи байналмилалии Теҳрон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро намояндагони воломақом ва шахсони расмии ҷумҳурии исломии Эрон самимона истиқбол гирифтанд. ба хотири пазироии меҳмони олимақом роҳрав бо қолини сурх густурда шуда, аз ду канори он қаравули фахрӣ саф кашид. дар шаҳри Теҳрон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин бо раиси Маҷлиси шӯрои исломии Эрон Муҳаммад Боқири Қолибов мулоқот намуданд. дар вохӯрӣ доир ба ҷанбаҳои мухталифи муносиботи дӯстӣ ва ҳамкории судбахши ду кишвари бародар гуфтугӯи судманд сурат гирифт. зикр гардид ки арзишҳои муштараки таърихию фарҳангӣ ва тамаддуни ду кишвари ҳамзабон заминаи устувори муносиботи дуҷонибаро ташкил медиҳанд. зимнан аз раванди таҳкиму густариши робитаҳои парлумонӣ ва фаъолияти гурӯҳҳои дӯстии байни парлумонӣ изҳори қаноат карда шуд. таъкид гардид ки робитаҳои мақомоти қонунгузор дар фароҳам овардани заминаи мусоид барои тавсеаи ҳамкорӣ дар бахшҳои мухталиф аз ҷумла иқтисоду тиҷорат нақши муҳим доранд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон идомаи муколамаи созандаи байни парлумониро ба суди кор арзёбӣ намуда, аз Муҳаммад Боқири Қолибов даъват намуданд ки ба Тоҷикистон дар фурсати барояшон муносиб ташриф биёранд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Теҳрон ба президенти ҷумҳурии исломии Эрон муҳтарам Масъуди Пизишкиён мулоқот намуданд. сарвари давлати мо дар оғози суҳбат муҳтарам Масъуди Пизишкиёнро ба муносибати оғози фаъолияташон ба ҳайси президенти ҷумҳурии исломии Эрон табрику таҳният гуфта, ба он кас хоҳони комёбиҳо шуданд. пешвои миллат ҳамчунин аз Масъуди Пизишкиён даъват намуданд ки дар фурсати барояшон муносиб ба Тоҷикистон бо боздиди расмӣ ташриф биёранд. роҳбари давлати мо изҳори бовар намуданд ки кишварҳои мо дар асоси усулҳои ҳусни тафоҳум ва эҳтирому эътимоди ҳамдигар ҳамкории барои ҷонибҳо судмандро минбаъд ҳам густариш хоҳанд дод. зимни суҳбат ҳарду ҷониб аз вазъи кунунии ҳамкории дуҷониба аз ҷумла дар бахшҳои сиёсӣ, иқтисодӣ, тиҷорат, энергетика, саноат, ҳамлу нақл, кишоварзӣ ва тандурустӣ, илму маориф ва фарҳанг изҳори қаноатмандӣ карда, таъкид доштанд ки ин раванди судбахш дар оянда низ бояд идома ёбад. ба андозаи 5 маротиб афзоиш ёфтани табодули мол ки таи солҳои ахир ба назар мерасад, бозгӯӣ аз иқтидори бузурги ҳамкории иқтисодию тиҷоратии ду кишвари бародар номида шуд. дар ин робита таъмини фаъолияти бештари комиссияи муштараки байниҳукуматӣ ва истифодаи муассир аз кумитаи муштараки сармоягузорӣ ва шӯрои муштараки соҳибкорони ду кишвар зарур дониста шуд. ҳар ду ҷониб ба густариши ҳамкорӣ дар бахшҳои обу энергетика, нафту газ, технологияҳои муосир ва ҷалби сармоя ба ин самтҳо алоқамандӣ зоҳир намуданд. ҷониби мо ба истифодаи самараноки имконоти бандарҳои Бандар Аббос ва Чобаҳор барои ҳамлу нақли молу маҳсулоти Тоҷикистон изҳори манфиатдорӣ намуд. ҳар ду ҷониб иқдоми лағви низоми раводидро барои рафту омад миёни ду кишвар ба муҳлати то 30 рӯз рӯйдоди муҳим номида изҳори бовар намуданд ки он ба рушди сайёҳӣ ва умуман робитаҳои дуҷонибаи мардумони ду кишвар мусоидати фаъол хоҳад дошт. таҳкими ҳамкорӣ дар муборизаи муштарак бо таҳдиду хатарҳои муосир аз ҷумла терроризму экстремизм, қочоқи маводи мухаддир, ҷиноятҳои созмонёфтаи фаромилӣ ва киберӣ низ аз мавзӯъҳои муҳими суҳбат буд. сарони ду давлат ҳамчунин доир ба мавзӯъҳои алоҳидаи байналмилалӣ ва минтақавии мавриди таваҷҷӯҳ табодули афкор анҷом доданд.
дар доираи чорабинии марбут ба маросими савгандиёткунии президенти тозаи интихоби ҷумҳурии исломии Эрон дар шаҳри Теҳрон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раҳбари инқилоби ҷумҳурии исломии Эрон Оятуллоҳ Саид Али Хоманаӣ мулоқот намуданд. Дар вохӯри доир ба таҳким ва густариши бемайлони робитаҳои дӯстӣ ва ҳамкории гуногунҷанбаи Тоҷикистону Эрон гуфтугӯи судбахш сурат гирифт. Сарвари давлати Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баргузории муваффақонаи интихоботи раисҷумҳури Эронро ба раҳбари инқилоби ҷумҳурии исломии Эрон табрику таҳният гуфта, изҳори бовар намуданд, ки ҷониби Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо ҳукумати нави Эрон муносибатҳои ду кишварро боз ҳам рушд хоҳанд дод. дар идомаи суҳбат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз муштаракоти таърихию фарҳангии мардумони дӯсту бародари ду кишвар ва алоқамандии ҷонибҳо ба тавсеяи робитаҳо дар рӯҳияи ҳусни тафоҳум, ҳамёрӣ, эҳтиром ва эътимоди байни ҳамдигарӣ ёдовар шуда, азму иродаи устувори ҷониби Тоҷикистонро ба идомаи ин раванд таъкид доштанд. бо ибрози қаноатмандӣ аз густариши бемайлони робитаҳои сиёсӣ, иқтисодию тиҷоратӣ ва илмию фарҳангӣ бахусус таи солҳои ахир, ҳар ду ҷониб изҳори умед намуданд, ки ин раванди самарабахш минбаъд ҳам идома хоҳад дошт. дар вохӯрӣ ҳамчунин доир ба як зумра масоили байналмилалию минтақавии мавриди таваҷҷӯҳи тарафайн мубодилаи андеша сурат гирифт. صادرات میوه خشک از تاجیکستان به خارج کشور سال تا سال زیاد می شود. باد و هوای امساله به حاصل فراوانی بعضی نمودی درختان از جمله زردآلو مساعدت نمود. همین است که در شهر اصفهان همه 11 کارخانه صنعتی کارکرد میوه فعالیت خود را تقویت بخشیدند. گزارش همکارانمان در این خصوص. در شهر اسفری ولایت سوغد در سمت عملی سازی هدف چهارم ملی صنعتی کنونی با سرعت کشور تدبیرهای عملی راه اندازی می شوند. در این ردیف به تأسیس کارخانه و کارگاه‌های نوی صنعتی، جایهای نوی کاری، برقرار کردن فعالیت کارخانه‌های بازایستاده، استحصال محصولات صنعتی با صفت و واردات عوض کننده و صادراتی توجه خاصه ظاهر کرده می شود. با دستگیری اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در شهر اسفره ساحه صنعت رشد می‌یابد و کارخانه‌های نوی صنعتی، خطهای نوی استحصالی به کار شروع می‌کند که این برای زیاد شدن حجم استحصال و تأمین ساکنان با کار مساعدت می‌نماید. الحال در شهر اسفره 11 کارخانه به کارکرد میوه خشک مشغول بوده برای زیاد نمودن حجم صادرات و استفاده تکنولوژی نو تدبیرهای ضروری اندیشیده می‌شود. در شهر اسفره 11 کارگاه و کارخانه‌های کارکرد محصولات کشاورزی یعنی بندوبست میوه خشک و کنسرو عرض وجود دارد. تمام 6 ماه سال سپری گردیده از شهر اسفره زیاده از 22,000 تن خشک میوه صادرات کرده شد که از آن جمله زیاده از 2,800 تن در کارخانه‌های کارکرد شهر اسفره یعنی بسته‌بند میوه خشک کارکرد کرده شده به خارج کشور صادرات کرده شد. باید تذکر داد که کارخانه‌های صنعتی کارکرد و بندوبست میوه خشک اشیاء خام را از تمام منطقه‌های جمهوری طریق شرطنامه دسترس می‌کنند. امروزها محصولات کارخانه‌های کارکرد به جز نقطه‌های فروش در حدود ولایت و جمهوری همچنین به خارج کشور صادرات کرده می‌شود. در نتیجه همکاری‌های سودمند با شریکان جغرافیای صادرات مال و محصولات نیز وسیع می‌گردد. جمعیت‌های دارای مسئولیتش محدود اسفره فود و برکت اسفره در یک تا 200 تن میوه خشک را با بندوبست زمانوی که در خارج از کشور به این محصولات طلبات بیشتر است صادرات می‌نمایند. همزمان در کارخانه برکت اسفره از میوه‌های شهدبار تاجیکستان نوع و نمودهای گوناگون شیرینی‌ها یعنی شکلات استحصال گردیده محصولات از لحاظ اکولوژی تازه در بازار داخل و خارج طلبات زیاد دارد. کارخانه امکان دارد در یک روز 1 تن و در یک ماه 26 تن محصولات استحصال نماید. محصولات کارخانه به خارج دور و نزدیک صادرات شده ایستاده است. برکت اسفره که یکی از کارخانه‌های پیشرفت ساحه کارکرد میوه خشک به حساب می رود. سرتیفیکات اروپایی به دست آورد که موافقان می توانند و تمام دولت‌های اروپا محصولات خود را صادرات نماید. در سالهای آخر یک چند نمود نوع محصولات را
استحصال نموده استحصال پره آن را به راه ماند. از آن جمله محصولات شکلاتی با استفاده از میوه‌های وطنی با روی پوش نمودن شکلات محصولات وطنی از جهت اکولوژی تازه را استحصال نمود که بسیار طلبات عاید این محصولات زیاد می باشد. соли равон дар боғоти зардолу ҳосил фаровон аст ва дар сурати зиёд шудани ҳосили зардолу коркарду бандубасти хушкмева низ зиёд мешавад ки ин ба афзун шудани ҳаҷми содирот мусоидат менамояд. аз ин рӯ корхонаҳои коркарди меваи хушк барои ҳамкорӣ ва ҳавасмандии боғдорон тадбирҳоро амалӣ ва иқтидори содиротии корхонаро тақвият мебахшанд. дар ноҳияи Ёвон ҳам ҷамъоварии маҳсулоти гуногун идома дорад. бо таваҷҷӯҳ ба зарфиятҳои бузурги аграрӣ кишоварзони ин ноҳия талош мекунанд ки ҳосили аввалро саривақт ҷамъоварӣ ва дар заминҳои холишуда кишти такрорӣ гузаронанд. роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Ёвон аз ҷараёни корҳои кишоварзӣ дар ҷамъияти деҳоти Ситораи Сурх дида намуда бо хоҷагидорон машварати корӣ гузарониданд. баҳри иҷрои амалии нақшачорабиниҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати истифодаи мақсадноки замини хоҷагиҳои деҳқонӣ ва наздиҳавлигиву президентӣ ҷамъоварии ҳосили маҳсулоти тайёр вусъати кишти такрории зироат ва бо истифода аз мавсими мусоид захира намудани маҳсулоти ғизоӣ ва сӯхт дар ҳар як хонадон барои накамтар аз 2 сол дар ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳияи Ёвон таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда мешавад. зеро тибқи таҳлилу хулосаи мутахассисон бо дар назардошти вазъи кунунии ҷомеаи ҷаҳонӣ дар болоравии нархи маводи ғизоӣ ва сӯхт имрӯз тақозо мегардад ки ҳар як ваҷаб замини корам мақсаднок истифода бурда шуда тавассути меҳнати софдилона ва пеш гирифтани роҳу усулҳои манфиатовари парвариши маҳсулот ҳосили фаровон ба даст оварда шавад. майдони умумии заминҳои корам дар ноҳия 22260 гектар буда аз он 10170 гектарашро барои кишти пахта ва боқимонда барои кишти дигар зироат вобаста карда шудааст. тавре дар ҷамоати деҳоти Ситораи Сурхи ноҳия мушоҳида гардид сокинон дар баробари истифодаи мақсадноки заминҳои наздиҳавлигӣ ва дигар самтҳои хоҷагидорӣ ҳамзамон дар доираи иҷрои амалии дастуру супоришҳои роҳбарияти олии мамлакат оид ба парвариши замбурии асал дар ҳар як хона таваҷҷӯҳ зоҳир намуда истоданд. ба гуфтаи онҳо ин самти кори хоҷагидорӣ дар баробари таъмини аҳли оила бо асал ҳамзамон фоидаи хуби иқтисодӣ медиҳад. тавре масъулин иброз медоранд сокинони деҳоти мазкур маҳз тавассути истифодаи замин ва рушду тавсияи дигар самтҳои хоҷагидорӣ ҳамасола дар баробари таъмини талаботи рӯзгори худ ҳамзамон маҳсулоти гуногунро ба бозор бароварда фоидаи хуб ба даст меоранд. дар ҳудуди ҷамоат деҳоти Ситораи Сурх зиёда аз 3300 гектар замин арзи вуҷуд дорад ва аз ин 2666 гектар заминҳои обӣ мебошанд. қариб зиёда аз 20 гектар замин кишти пахта гузаронда шуд ва инчунин дар заминҳое ки аз кишти ғалатонҳо гирифта шуданд лубиёгӣ, мош ва дигар намуди ки зарурати ниёзи мардум аст кишт карда истодем. чӣ хеле ки ҳамагон медонем дастур соҳишаи бевоситаи пешвои маъзами миллат аст ки ҳар як оила бояд захираи дусолаи худро таъмин намояд ва инчунин мо дар маҳал кӯшиш карда истодем ки ҳамаи зироятҳое ки кишт мешаванд барои дусолаи захираи ҳар як оила захира карда монем. сокинон имрӯзҳо дар баробари вусъати корҳои саҳроӣ инчунин барои таъмини талаботи аҳли оила бо маҳсулоти гуногуни ғизоӣ ва пурнозу неъмат гардонидани хони худ дар фасли зимистон омодагии ҳамаҷониба гирифта дар ҳар як хонадон ба миқдори муайян дар зарфҳои шишагин аз мевагиҳо шарбату мураббо ва аз ҳосили сабзавоти назди ҳавлигии худ якчанд номгӯи афшураву хӯришҳоро омода намуда ба миқдори зарурӣ гандум, шолӣ, лӯбиёдонагиҳо ва дигар маҳсулоти муҳлати нигоҳдориаш зиёд ва маводи сӯхт захира менамоянд. дар ноҳияи Ёвон сокинон аҳамияти муҳими истифодаи заминҳои корамро дар самти таъмини талаботи бозор ва дар маҷмӯъ баҳри боз ҳам беҳтару хубтар гардидани шароити рӯзгорашон ба хубӣ дарк намуда дар як мавсим рӯёнидани 2 то 3 маротиба ҳосилро аз як замин мароми худ қарор доданд. бо дар назардошти таҷриба ва тавсияҳои олимону мутахассисони соҳа сокинону кишоварзон дар кишти такрорӣ бештар макаидон, шолӣ, лӯбиёдонагиҳо, полезӣ, сабзавот ва дигар номгӯи зироатро ба роҳ монданд.
ضمن صحبت و واخوری مسئولین و گروه‌های کاری مقامات محلی با ساکنان گفته شد در دایره دستور سپارش‌های حکومت جمهوری تاجیکستان با استفاده از شرایط مساعد اقلیم، زمین‌های حاصلخیز، تامین آب پالیزی و تجربه اندوخته ضرور است که استفاده زمین‌های کارم باز هم بهتر و خوبتر به راه مانده شده حاصل فراوان محصولات گوناگون به دست آورده شود، زیرا این عامل می‌تواند به تامین احتیاجات هر یک عائله، فراوانی بازار و تقویت دیگر سمت و ساحه‌ها مساعدت نماید. ҳамсола дар саросари дунё 30 июл ҳамчун рӯзи байналмилалии мубориза бо хариду фурӯши одамон қайд карда мешавад. дар ноҳияи тоҷикобод бо ибтикори мақомоти давлатӣ ва ташкилотҳои ҷамъиятии ҳудуди ноҳия вобаста ба ин санаи байналмилалӣ аксия ва чорабинии омӯзишӣ доир гардид. тафсилот дар гузориши навбатии мо. чорабинӣ бо ибтикори иттиҳоди ҷамъиятии сурхоб дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи тоҷикобод сурат гирифт. дар роҳпаймои иштирокчиёни ҳамоиш бо шиёри овеза ва мусаввараҳо доир ба пешгирии муқоимат бо савдои одамон аз кӯчаи марказӣ то бинои шӯъбаи фарҳанги ноҳия гузашта ҳамраҳии хешро дар мубориза ба чунин падидаҳои номатлуб намоиш додам. имрӯз дар якҷоягӣ бо мақомотҳои ҳокимияти маҳаллии давлати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон این چهارمین رو با مناسبت روز بین المللی با مقابل سودای آدمان آغاز نمودیم و همه جوانان را وادار کردیم که بهر در عمل تطبیق نمودن سیاست خیراتمندانه پیشوای معظم ملت اساسگذار صلح و وحدت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان تیار باشیم پیش روی تروریسم، اکستریمیسم و سودای آدمان را میگیریم. қисмати дуюми чорабинӣ дар толори шӯъбаи фарҳанги ноҳия идома ёфт. сараввал қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи муқоимат бо хариду фурӯши одамон ва расондани кӯмак ба қурбониёни савдои одамон шарҳу тавзеъ дода шуд. зимнан қайд гардид ки қонуни мазкур асосҳои ташкил ва ҳуқуқи муқоимат бо савдои одамон, расондани кӯмак ба қурбониёни савдои одамон ва тавонбахшии онҳоро муқаррар карда муносибатҳои ҷамъиятиро дар самти муқоимат бо савдои одамон ва расондани кӯмак ба қурбониёни савдои одамон танзим менамояд. дар баромади масъулини баргузории чорабинӣ зикр гардид ки савдои одамон дар миқёси байналмилалӣ ҳамчун ҷинояти вазнин ва поймолкунандаи ҳуқуқу озодиҳои инсон эътироф шудааст. дар ҳафти чорабинӣ дар мавзӯи бехатарии муҳоҷират ва савдои одамон ва вобаста ба эълон гардидани соли 2024 ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ саволу ҷавоб сурат гирифт. дар поёни чорабинӣ ҳунармандони шӯъбаи фарҳанги ноҳия бо пешниҳоди барномаи консертӣ хотири иштирокдорони чорабиниро болида намуданд. дар шаҳри кисоводски Россия карнавали сирки доир гардид. ин барномаи фарҳангии бори сеюм баргузор шуда таваҷҷӯҳи ҳазорҳо нафарро ба худ ҷалб кард. таҳиягарони филми Формулаи 1 дар бораи нахуст намоиши он хабар доданд. тибқи маълумот драмаи варзиши тобистони соли 2025 аввалин бор пешкаши дӯстдорони синамо гардонида хоҳад шуд. шаҳри хабарҳо аз хориҷи кишвар дар саҳифаи навбатии барнома.